Салому алейкум, дӯстои азиз, бародаро. Хуш омадед ба канали мо. Хеле ки мебинед, пая карчкай. Қади як хелеш паяра зиёда аз 2 метр шидага, 1,5 метр ҳаст. Чунки қадимна қариб. Ина пая. Имрӯз боша 18 октябр. Ҳавоам камта аврай, ба фикрам барф додагай. Боз мерем карчкаро мебинем, кӯчи хеш рафт. Ина нигоҳ кунед, дӯстои азиз. Хеле ки мебинед, ҳамин карчкай чанд то фақат паяша кандем. Паяша руша кандем, фақат ҷамъ кардагим, вале накандагим. Насиб боша, ҳозир меканемш. Карчкаи дари хона. Хеле ки мебинед, ина. Марҳамат. Калони калоншана. Қариб 1 килограмм ё 1 килограмм зоитай рости гап. Вале биканем бо айда калон мумкин бошад. Мумкин бошад ина. Нормал ҳеҷ наброяд, 800 грамм, 500 грамм меброяд. Ина. Ина нигоҳ кунед, хутун азиз, дӯстои азиз. Иш дигари хобай. Панҷаи дасти ма калонтара. Мешава, баъд нест шукри Худо.